таваҷҷӯҳ ба озмуни эҷодӣ. бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон аз ҷониби идораи рӯзномаи Хатлон ба раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон ба ифтихори рӯзи президент бо мақсади гиромидошти хизматҳои мондагор ва сиёсати ҷавонпарваронаи пешвои миллат таҳти унвони садоқат ба пешвои миллат, садоқат ба ватан, озмуни эҷодии ҷавонони эҷодкор барои навиштани беҳтарин эссе эълон карда мешавад. дар озмуни мазкур рӯзноманигорон ва омӯзгорони ҷавони то синни 35 сола, донишҷӯёну хонандагони синфҳои болоии таълимгоҳҳои вилояти Хатлон иштирок карда метавонанд. озмун то 25 декабри соли 2023 идома карда, ғолибону фаъолон дар арафаи соли нав бо диплому тӯҳфаҳои арзишманд қадрдонӣ карда мешаванд. беҳтарин эссе дар рӯзномаи Хатлон чоп гардида, пас аз ҷанбасти озмун дар шакли маҷмӯаи эссеҳо ба нашр расонида мешавад. довталабон эссеи худро дар ҳаҷми на беш аз 4 саҳифа бо ҳуруфи андозааш 14, Time, New Roman ё Arial ба суроғаҳои зайл метавонанд фиристанд. шаҳри Бохтар, кӯчаи Логинов 12, идораи рӯзномаи Хатлон ё ин ки тариқи пошаи электронии рӯзнома. инчунин метавонанд тариқи мессенҷерҳои WhatsApp ё Telegram ба шумораи 985 33 33 97 ирсол намоянд. бо рӯзномаи Хатлон зеҳни худро бисанҷед ва рушд намоед.